ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акаи Парвиз ки тӯли 6 мошини Ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум Ака. Акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред бори рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат, дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби Акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза квартираи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар ноҳияи Қумсангӣ, яъне ки дар ноҳияи Ҷайҳун. ҷамоати 5-4 посёлка қарор дорад. дом де этажа де комнатага мебошад. кухни баня дар дарунаш. дар берун гараҷи мошин дорад. анҷомхона, ошхона дорад. оғил ошхона, яъне ки ҳоҷатхона дорад. ремонти миёна гуфтагӣ. хоб башни дорад. мебелни кухни, хулоса мебел дорад дӯстони азиз. стиралка, кондитсионер, телевизор, хулоса ҳама чизи замонавӣ дорад. расходи калон кардагӣ он гуфтагӣ соҳиби ҳамин хона. ба ҳама чизу чорааш қади фурӯхта мешавад. ягон камбудӣ надорад, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. гуфтагӣ дӯстони азиз, нархиш 190 000 сомонӣ. иншоалло ки боз камтараки дига савдо дорад. оби свет аз пешаш мегзарад. документош ҳамаш 100%. марҳамат, метавонед дар номерҳои рӯи экранда занг бизанед дӯстон ва маълумоти аниқасон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо замини фурӯшӣ ҳастад қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи посёлка гуфтагӣ баъдро. масоҳати замин 15 содиқ замина, нархи замина 50 000 сомон мега. гуфтагие ки савдо мешавад. документҳои замин ҳамаш 100%. касоне ки замини хар бошад дӯстони азиз, номерҳои ватсапаш 990 880 86 42 42. номери ватсап. марҳамат, замини харро тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат намоед. дӯстони азиз, ана эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳаст қарор дорад дар ноҳияи Фархор, назди остановкаи Иттифоқ. хона дорои 10 содиқ замин, 2 ҳуҷра ва долон. гирду атрофаш маҳкам дарвоза часпондагӣ, лаби обгуфтагӣ ва лаби роҳи главни мебошад. нашои документош ҳамаш 100%. хоб дӯстони азиз, нархша 140 000 сомонӣ мега. марҳамат, тариқи номерҳои ватсап 904 52 12 12. номери ватсап дорад дӯстон. марҳамат, муроҷиат намоед. ва дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, назди заводи Симба гуфтагӣ бардоро.
4 дар хонаи фасони хушудохтага ва масоҳати заминаш 2 сотиқ замине. Нархи хонара 410,000 сомонӣ мега. Оби суед мушкилӣ нест. Дарвозаи нав часпондагӣ, ремонтҳои замонави ва беҳтарин, ошхона, кухни, баня, хулоса дӯстон ҳамаи чӣ шароити беҳтарин ҳам дорад. Оби суед мушкилӣ нест. 410,000 сомонӣ нархи хонаро мега. Марҳамат дар номерҳои 00 10 15 хади метавонед дӯстон дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. Қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, 4 Совхоз. хона дӯстон дееталия мебошад, подвал дорад ва 5 дар хона. Масоҳати заминаш 13 сотиқ заминай. Нархи хонара 330,000 сомонӣ мега. Дар ноҳияи Ёвон, 4 Совхоз, 5 дар хона, 13 сотиқ замин. Рақамҳо барои тамос 900 02 769. Марҳамат дӯстон, тариқи номерҳои WhatsApp ва номерҳои дастишон муроҷиат намоед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ёки замин ягон техника доред, марҳамат дар WhatsApp мероӣ кунед. Иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо ва заминҳои шуморо фурӯхта медиҳем. ҳатман лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи 5 деҳаи Сомони 3, яъне ки хонаҳои пешина ҳастанд дӯстон. барои инҷинер кардан тайёра гуфтага 4 дар хона, масоҳати заминаш 20 сотиқ заминай ва нархи хонара 161,000 сомонӣ мега. Ина марҳамат дӯстон, хона навес ҳам дорад, ягон камбудӣ надорад, нашоди инҷинер кардана ҷои беҳтарин гуфтага. Нархаш 161,000 сомонӣ. 38 88 18 19. марҳамат дӯстон, муроҷиат намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастад. Қарор дорад дар вилояти Хатлон, шаҳраки Сарбан бо номи Ҳозира Левакан, кӯчаи Спитамен. Хона дар ҳолати хуб қарор дорад. Евраримон боз гуфтаге ки аз пеш омада мебинед. 3 дар хона, масоҳати заминаш 3 сотиқ замина дӯстон. Ванна, туалет, забори баланд гуфтаге дорад, дарвоза часпондагӣ ҳастай. خوب سوید آب پسته‌ای هست گفته دوستان. التماس بهوده یعنی که زنگ نزنین. نرخ 300,000 سومانی. رقم ها برای تماس 908 83 64 64 خواهد میتونید دوستان مراجعه نمایید. ва дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳаст. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинияш Қурғонтепа, бозори Фаровон гуфтагай, яъне ки кӯчаи Низомӣ. 4 дар хона ва 2 сотиқ замин. Оби суед мушкилӣ нест. нархи хонара 410,000 сомонӣ мега бардоро. рақамҳо барои тамос 881 04 5005 хади метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед дӯстон ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нуҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳоти Лолазор, рӯпарӯи подстансия. хона бо ремонти нав таъмир карда шудааст. гирду атрофаш маҳкам бо симеблок маҳкам кардагай. 4 дар хона ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замина. нархи хона дӯстон 320,000 сомонӣ мега. марҳамат. рақамҳо барои тамос 94 49 33 32 хади метавонед дӯстон дар тамос шавед. боқӣ сарбаланду хунообод бошад дӯстони азиз. дар паноҳи аъло бошад. худованд меҳрубон нигоҳбон бошад. хайр, то видеои оянда.